расмҳои удалитшударо телефон дар як ҷойи махфӣ баъзан солҳо нигоҳ дошта мемонад, ки ин хатарнок аст. ҳатман телефонҳоро тафтиш кунед. барои ёфтан хром дароед. дар ин ҷо аккаунт ҳатман пайваст бошад. дар поиск Google фото нависед. ба ин сайт дароед. аз боло 3 нуқта. инҷо версия для ПК. сайтро каме майда карда инҷо ба Google фото гузаред ва ба ин настройка дохил шавед. предложения, несохранение креативӣ, посмотреть. акнун бинед ки чӣ хел расмҳоро мебарорад. ин расмҳоро ман дар вақтҳои аввали блогерӣ гирифта будам ва ҳатто инашро бошад ҳангоми завод кор карданам гирифтам, ки ҳамашро дар ин ҷо баровард. ин видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед ва худатон ҳам бинед ки кадом расмҳои шуморо пинҳон мекунад. агар мехоҳед ки оиди боз ҳам секретҳои ҷолиби телефонӣ маълумоти бештар гиред, пас дар комментария код нависед. расмҳои удалитшударо телефон дар як ҷойи махфӣ баъзан солҳо нигоҳ дошта мемонад, ки ин хатарнок аст. ҳатман телефонҳоро тафтиш кунед. барои ёфтан хром дароед. дар ин ҷо аккаунт ҳатман пайваст бошад. дар поиск Google фото нависед. ба ин сайт дароед. аз боло 3 нуқта. инҷо версия для ПК. сайтро каме майда карда инҷо ба Google фото гузаред ва ба ин настройка дохил шавед. предложения, несохранение креативӣ, посмотреть. акнун бинед ки чӣ хел расмҳоро мебарорад. ин расмҳоро ман дар вақтҳои аввали блогерӣ гирифта будам ва ҳатто инашро бошад ҳангоми завод кор карданам гирифтам, ки ҳамашро дар ин ҷо баровард. ин видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед ва худатон ҳам бинед ки кадом расмҳои шуморо пинҳон мекунад.